ин шити пухтани сироп аст. барои тайёр кардани сиропе ки шоколад аз он тайёр мешавад. шит комилан дастсоз аст ва дохилшам агар бинед инҷо мо як инвертер ва 5 то муҳаррик мотори дигар дорем ва 3 то ҳамонҷо гармкунанда тениз дорем. PLC-шам DVP 14SS аст ва модули DVP 06 PT барои хондани ҳарорат аз 4 нуқта низ ҷойгир аст. ва ин қисматам қисмати симкашӣ ва инҷо мо як модули ченкунии вазн дорем ва як HMI. дар қисмати баъди ҳам мо инҷо аз қисмати ҳамон клапанҳои ҳаво воздух нема клапан ҷойгир шудагианд. ва HMI-шам инҷа бинед анимешн бо ду забон англисӣ ва тоҷикӣ ки мо дар инҷо комилан танзимот дорем моиди ҳамон процессе ки дар мо мегузарад. ва қисмати дигарам мо ҳушдорам дорем ки агар ягон камбудӣ дар процесс мисол инҷо агар ҳарорат аз ҳадди бад поин бошад баъд зиёд гармшавӣ ҳарорат ва мерем инҷо ресет мекунем.